муовини шаҳрдори Москва Владимир Ефремов гуфтааст, дар сохтмонҳои пойтахти Русия мушкили норасоии бинокорон ҳанӯз ҳам мушоҳида шуда, дар ҳоли ҳозир 200 000 муҳоҷири кории хориҷӣ намерасад. Умед дорем рӯзҳои наздик маҳдудияти вуруди онҳо ба Русия сабуктар мешавад. Корфармоён пеш аз ҳама ширкатҳои сохтмонӣ дар пайи норасоии нерӯи корӣ аз якдигар корманд мехаранд ва ин сабаби болоравии ҳаққи хидматрасонӣ хоҳад шуд, афзудааст Ефремов. Шаҳрдори Москва Сергей Собянин аввали моҳи августи имсол гуфт, яке аз сабабҳои афзоиши таворрум рафтани муҳоҷирон аз Русия аст. Ба гуфтаи ӯ, ширкатҳои сохтмонӣ соли гузашта ба далели пандемияи коронавирус маҷбур шуданд 2 моҳ кору қатъ ва кормандон аз ҷумла хориҷиҳоро ҷавоб бидиҳанд. Хориҷиҳо низ ба ватан баргаштанд. ин болоравӣ арзиши нерӯи кориро дар пай дошт ва дар натиҷа нархи ҳама чиз ҳам боло рафт. ҳамаи иқтисодшиносо ҳам мегӯянд, ки вақти маоши кормандон бидуни афзоиши ҳаҷми истеҳсолот боло рафт, чӣ хоҳад шуд ва бинобар ин ҳоло мо шоҳиди афзоиши таворрум шудем, изҳор дошт шаҳрдори пойтахти Русия.